салом дӯстон, дар ин дарс ба шумо формулаи DL STR-ро нишон медиҳам. Длина строка бо забони англисӣ len. Ин барои ҳисоб кардани ҳарфҳои ҳуҷра ё ин ки символҳои ҳуҷра, хоҳ ҳарф бошад ё ин ки рақам. менависем баробар DL STR табро зер мекунем, ҳуҷраро интихоб мекунем ва энтерро зер мекунем. формуларо ба поён ставид мекунем. Ctrl D. дар инҷо 2 ҳарф аст, дар инҷо 3 рақам аст, дар инҷо 4 то аст, дар инҷо 6 то аст. ҳамаашро ҳисоб карда ба мо нишон дод. намунаи формуларо низ дар инҷо овардам. агар дарс ба шумо писанд омада бошад, тугмачаи лайкро зер кунед, ба рафиқонатон фиристед ва обуна шуданро фаромӯш накунед. дар амони худо.